Салому алейкум бародаро, салому алейкум нафароне ки ҳозир медароянд. Ку як бор даст боло бардорем, даст боло бардорем мегӯм. Ку ягон нақта гузаре ки овозаи ма омадест ё ки наомадест. Илтимос да якум море ба микрофон гузарондестам программаи эфира. Мумкин ки кор накунад ё мумкин ки кор бикунад. Чӣ то одам кам? ҳозир ҳама каса будроя бародаро ба ҳама каса чахчах мекунем. Уже оста дуромадестиянд. Салому алейкум бародаро, салому алейкум. Ҳама каса созаи хубен, мухлисони Барселонаи бузург, ана подписчикони канали Барса ТЖ. Ҳама каса салому алейкум. Имрӯз аввалин бозиашро Барселона бар зидди Наполи дар Лигаи Чемпионҳо дар доираи яккашниҳои Лигаи Аврупо мегузаронад. Интизориҳо хеле бисёранд Барселона барое ки Барселона хай Лигаи Европаро бура барои мухлисон я гуфти гапо табрикоти зур мешавад. Барои буридан уҷад командаҳои бисёр ҳастанд, сахтанд ки вора гузаштан дар кор, махсусан Наполиро. Наполи вақтҳои охир бозии хуб нишон медиҳад, ҳам прессинг хати, ҳам контратака хати. Ака он бозии Барселона куҷо тамошо кунем бародаро? Бозие ки дар Ла Лига мегузара, бозие ки дар чемпионати Испания мегузара, ҳамаи бозиҳоро шумо метавонед ай приложение Окоспорт ё мумкин иногда дар Варзиш ТВ ё ки Футбол HD дар Тоҷикистон нишон медиҳад. А так любое время дар Окоспорт нишон медиҳад. Ана бозиҳои Кубоки Испанияро боша бародаро дар приложение Мегаго беплай медорем Мегаго ё спорте бозиҳои Кубоки Испанияро тамошо мекунед. А бозиҳое ки Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Европа мегузара бародаро, бозиҳои Лигаи Чемпион, Лигаи Европаро дар Матч ТВ, дар Футбол 1, Футбол 2, Футбол 3 тамошо мекунед. Ҳамчунин кадоме ки дар Тоҷикистон мумкин дар Варзиш ТВ ё ки Футбол HD нишон медиҳад. Дигар дар бораи бозии Барселона савол натӣ бародаро, барое ки уже чанд программаи эфир шид дар бораи мепурсем. Чиба Дембеле надромад? Якум асоси чиба Дембелеро надровардан барое ки дар Камп Nou бозӣ дорем. Вақте ки дар Камп Nou бозӣ мекунем, ҳамаи мухлисои Дембеле норозиянд, ҳама каса фуштог мекашанд сини Дембеле, барои мумкин хичагун кунанд. Ё мумкин дар им тайм будрораша дар 72 минут ё ки 60 минут. Смотря бозии чӣ хел меравад. Ака чиба дар видеои Барселона бузург намегӯед? Охир Барселона бузург дар он вақте мегӯяд ки на самом деле Барселона дар бузургиш баргаштагия. А так и так Барселона ҳама медонанд ки бузург аст. Дар Казахстон намешава тамошо кардан. Рост мегӯӣ. Окоспорт дар Тоҷикистон, дар Қазоқистон, дар дигар давлатҳо тамошо намекунанд. Окоспорт фақат дар дохили Россия тамошо мекунем бародаро. Бача дар одноклассники ҳаста дурем Барселона нависонен дар ҷои видео искат медорем баъди бозии сар шидан. Ина бародар Фаридун TJK наистае ки ҳам хеле кор бикунӣ. Хай ё гуфти гапо хакери шидаган дар бораи бозии Барселона тамошо кардан медонанд ҳар ҷоро мекунад. Ата вуги спокойно тамошо кунем бародаро. Окоспорт скачат кунем ба ҳазур тамошо кунем. Ака дар бораи баргашти Месси ягон хабар ҳаста ё Холланд? Не бародар, дар бораи баргашти Месси то есть баргашт не хабар ҳаста ки Месси хича нороҳат ҳис мекунад дар ПСЖ. Чӣ хеле ки дар бозии хутон мебинен вақте ки дар бозии Реал Мадрид ки гол зад, ки меган Мбаппе гол зад, даже ҷашнгирӣ нарафт бар Мбаппе. Ща, подожди, почем? Иди. Фотоаппарат. Фотоаппарат? Зачем тебе фотоаппарат? Иди. Бахшиш братано. Оторвётся. Меҳмон дорум хонамда. Ҳам мефаҳме худо. Сейчас. Фара! Забери этого! Салом. Бахши бародаро, камтар чӣ шид? Дар бораи чӣ рафти сабт гап дига ёдам биромад. Меҳмон дорум хонада бародаро. Кӯдакое ки намефаҳманд медуранд. Ака дар бораи Холланд, дар бораи Месси гап рафти сад бародаро, хича нороҳат ҳис мекунам вақте ки Мбаппе гола дар Реал Мадрид зад, ҷашнгирӣ нарафт. Ва чӣ хеле ки мо медонем дар Барселона агар гол ягон кас победни гол мезад, чӣ хел хурсандӣ мекард. Ин маънои онро дорад ки даже дар интернетҳо ҳам пайдо шуда ки Месси баъде ки натонистани чӣ баъди натонистани пеналти хича рӯафтода ҳис кард. Баъд Неймар дилбардориш кард. Короче ҳам гап хабар дар бораи Холланд то тоистон аша
ягон хабар нестай. Маштиви нишон намета Зенита нишон мета, варзиштиви нишон мета. Агар наёфтем приложение вар. Ма гуфтесам ки ё маштиви нишон мета, ё ки футбол 1, ё футбол 2, ё футбол 3. У дар дохили маштиви бо 3 футболи дигаи бародариро ётона бурорин. Танҳо маштиви нестай. Не ки рабудане ки футбол 1, футбол 2, футбол 3 ҳамаш ба пулай. Ай бе ғарзи маштиви. Люк де Йонг медарояд. Акиша худо медонам. Ну гуфтесам ки вобаста ай бозӣ Люк де Йонг медаро ёки намедарояд. Чи ба хави Оскара шанс намета? Оскар Мингеса намеги? Барои ки Оскар Мингеса бародар уровени Барселона нестай. Ака Александр Зинченко зашиники Ман-Сити ба Барса гузариш кина, ба фикрам шумо соз меша. Не Александр Зинченко худаш Александр Зинченко дар на Сити худаш истифода намебаранд, дар ҷои ӯ канселу боз мекунад, ба ҷое ки канселу прави зашиника. мо дар зашини леви зашини дар коре ки қатъи Алба рақобатпазир боша, не ки просто бишина ӯ замини Алба боша, рақобат кина қатъи Алба. Маштиви Зенит бесе нишон мета. Зенит бетиса гуфтесам ки ё маштиви нишон мета, ё ки мумкин футбол 1 нишон мета Барселонаро палибому. Нишон мета. Ака гап нест дар хона меҳмон дори промои эфир мекунӣ, гап нест фақат қайтем ба пеш Барса. Хай ҳаёте мо подписчикои Барса тиҷира ана гуфти гапо эҳтиром мекунем, чӣ хеле ки боё моро эҳтиром мекунанд, дар ҳар як видео лайк мемонанд, дастгирӣ мекунанд. Навай сарпаскинӣ омадам бародаро, сара ранги аввала пас кардам, насиб боша Барселона бо ғалабаоша сар мекунам. Боварӣ дорем. Ака ба гузаштани Холланд Барса чанд фоиз боварӣ доред? Гузариши Холланд ба Барса ай чанд чизо вобастагӣ дорад бародаро. Якумаш ки чӣ хеле ки медонем мо қатъи Spotify шартнома ҳамкорӣ бастаестем, вобаста чанд сумора метиҳад Spotify. Баъд тобистон бозингаро кадом бозингаро дастара тарк мекунад. Баъд беғарзи мо Барселона чанд дастаи дига ҳаста ки мехоҳад Холланда ба дастааш биёрад. Так что рақобат шадида. Барс Наполи кадом канал нишон метавад? Бародар биёем хеле. Ака шумо мебуден имрӯз зидди Наполи чӣ хел состав мекардем? Ну ман намедонам барои чӣ Мингесара дуро овардаем, мумкин деста дам додаем, мумкин деста дам додаем. Хай Мингесара мешавад хеле бозиҳо сарашти, не ки просто да ӯ краи инсини мехӯра Мингесара мепартояд. Хай мебинем охи чӣ гап мешавад. Ака шумо мебуден ака Мингеса дар состав ҳаст ку? Дар состав ҳаст прави зашинника. Не гуфтеса ки чӣ ба шансаш намета хави вақтҳои охир. Деста шанс намета Алвес Дромадисе бо ё гап мезананд 280 миллион евро. Аспиликуэта мея, Аспиликуэта бародаро вақтҳои охир қатъи Барселона ну алоқаҳошон сахтай вай чизи Челсиро жда дорад ки ё ки Челси шартнома пешниҳод мекунад ё ки намекунад. Челси шартнома мумкин пешниҳод кунад 1 сол. Аспиликуэта мехоҳад ки 1+1 значит 1 сол шартнома мебанда бо хоҳиши ҳамон футболбоз клуб 1 сол дига добавид мекунад. Барселонарам Барселона 2+1 пешниҳод карда 2 сол шартнома дорад бо хоҳиши ҳамон футболбоз Барселона бо 1 сол дига муддат дароз мекунад. Короче ӯ жда дорад барои ки ӯ капитани Челси намехоҳад чиша репутатсияша дар Челси вайрон кунад. Ака Холланд ба Реал меравад. Лайм футбол бизанед. Ака ба меянг бозӣ мекунад. О бародаро состава шумо намедонед. Дар короче зашиннико бародаро прави зашинник Дара hüknene. Dar birine hüknen. Гап дар чӣ буд? Состав. Бовар ки ғам додистиян. Состав бародаро прави защитник Мингеса, центральный защитник Гарсия, қатъи Пике, левый защитник Алба. Опорный полузащитник Нико Гонсалес омодагиана, дута полузащитник Педри, қатъи Френки де Йонга. Нападаши Адама Трауре, Абамеянг ва Ферран Торрес бародаро. Ака Муҳаммад Каутино ба Барселона меояд ё не, ягон хабар аст? Ака Муҳаммад Каутиноро тош намефурӯшанд. Муҳаммадҷон чӣ хел худованд ҳамаи мухлисони Барса нигаҳбон.
ака ҳамин гави шартномаша дароз мекарда боша, албатта ҳатман дароз мекунад шартномаша, просто якчанд ҷузъиёта дидан дар кура. ака инамон саломатӣ чӣ хел? Траоре саломатӣ 100% бародара ҳазор омад ки пурсидӣ. Ака ки адна классика мефаҳмам. Ай ҳама Торрес да ҳазор бор гави хуб ай. Торрес бародаро нав мутобиқ жестай. Торрес бисёри баъди хеле критика накунен. Ӯ бозингари зуре нав баъди травма баргаштаги якмаш. Чанд қашдат бозӣ намекард, баъд командаи нав гузашт, оста мутобиқ жестай. Яке аз бозингарони беҳтарин мешавад Торрес. Просто формаш ҳоли нагирифтаги ай. Так что бисёри баъд критика накунем. Дар дусе бозӣ ана Торрес да прессинг ништяк ай. Ман вақти шумо бозиаш тамошо мекунед, прессинг да 100% ай. Дембеле контракт переделит мекуна, продлит бугу бародар. Не, Дембеле продлит намекуна ки намедонам то охири сола чӣ гап мешавад. Акай Муҳаммад, ба фикри шумо бозии ҳамирӯза да составени кадом команда сустар ай? Ростша бугум бародаро, ман ҳоли состави кира надидам, Наполиро надидам. Барои ҳамин гуфта наметавонам составене ки зора. Мен хоша медонам ки қатъи топ командаҳо вақтҳои охир бозӣ кард, қатъи Ювентусу, қатъи Интер дар ҳар ду бозиш Наполи ничия кард. Акай Муҳаммад Адама дар ин бозӣ иштирок мекунад? Бале бародар, дар прави нападаиши ҳаст. Акай Орухо кай бармегарда? Гапгапай ки дар бозии Валенсия мумкин барбигарда, не ки ҳоли аниқ муайян нестай. Бародар, ягон ссилкаи пастайне барои бозии Барса тавсия тиен. Ссилкаи пастайне надорам бародар, ман гуфтаистам ки Око Спорт ман тамошо мекунам. Акаҷон дар бораи Араухо ва Фати гап занед. Дар борашон чӣ гап мезанем? Фати хабар баромад ки оҳиста уже соз шидааст, мумкин баъди як моҳ бар бигарда. Араухора дар бораи гави гуфтен. Гави нормале ку? Мумкин бидурам шуда ин бозӣ дар замина. Ака илтимос ҷавоб ти ҳамин вақти бозии Барсара намемонанд, ай куҷо тамошо кунем? Ой бародаро, ба худо шумо як савола 10 бор метавонам савола, агар шумо аввал бошед видеоро тамошо мекунед мефаҳмед. Око Спорт, ман ҳамун вақте ки чемпионати Испания сар шуд, Око Спорт мегум скачат кунед, можно 599 рубл мегирад, зато любой бозиро тамошо мекунед. Любой бози не ака Испания, чемпионати Испания ҳамаи бозирош тамошо карда метавонед, чемпионати Англия. Иногда товарищески матчҳо дига бозиҳо. Дар бораи Люк де Йонг ягон гап бугӯ. Люк де Йонг чӣ хеле ки хави худаш гуфт профессионали ҳақиқӣ ай, ман ӯро шанс метавам. Так что мебинем ки дар охири бозӣ шансш метавад ки наметавад. Барое ки дар нападаиши даже ай вақте ки зимни трансфер тамом шид, нападаишиҳо гузаштанд, то ҳозир Брейтфилд бозӣ накарда. Як бор бозӣ кард ба хиёлам, даже ту да пӯчаш нарасида буд дар бозии Реал Мадрид ба хиёлам. ҳамин Луис Суарес зур буд, не ки пир охир, не ки бачаҳои Мартин Брейтфилд зур, не ки акай Муҳаммад Эзалзулӣ чӣ ба иштирок намекунад? Бародаро Эзалзулӣ, Дани Алвес, Юдгла ё дар рӯйхатҳои Лигаи Европа ки бозӣ мекунанд, ё рӯйхатҳо да нестанд, ё то охири мавсим бозӣ намекунанд дар Лигаи Европа. Фаҳмидӣ? Фақат дар чемпионати Испания ё дар Кубоки Испания. Дар Лигаи Европа на Дани Алвес дига бозӣ мекунад, на Абде Эзалзулӣ ёро дар рӯйхат кардагӣ нестанд. Дар рӯйхат се кас буд, се каса хави интихоб кард. Якумаш Адама Траоре буд, Абамеянг буд ва Ферран Торрес. Ҳамин се нападаишро интихоб кард хави. Ака ба девори пишти сарат бозира да Око Спорт нишон мета, нави дига савол мешава. Мумкинам хеле ки логотипи Барсара айҷа гум кунем, айҷа Око Спорт монем, бародар бинем ки Око Спорт тамошо кунем. Барселона ба ҷои Испания давно хайру хуш кардага. Ман гапша гуфтам, ки майдонтиҷи як тумара гап нагӯ, мутаассифона. Якамо мухлисоро бугӯ вар матч скачат кунад, ҳамаи бозиёро нишон мета. Чиликом шикаст Айнавистона. Гап нест. Телеспорт футбол. Фаҳмидем бародаро. Тош нишод 7-1 ака хоб мебинем бародар. Ӯ Барселона нест ки 7 гол бизана. Мумкин Барселона 7 гол бихара, не ки 7 гол да умрш намезанад хеле Наполиро. Арохо ответни матч да бозӣ мекунад қати Наполи. Албатта бозӣ мекунад. Бародар ягон ссилка пастан. Ака состав омад ба Google кабинети Барселона дромада состава як бор бугӯ. Як борга состава такрор мекунам бародаро. Правый защитник Оскар Мингеса, дута центральный защитник Пике, қати Гарсия, левый защитник Алба. Опорный полузащитник дар ҷои Бускетс Нико Гонсалес, дута полузащитник Педри ва Френки де Йонг. Правый нападающий Адама Траоре, центральный нападающий Абамеянг ва левый нападающий Ферран Торрес.
Бускетс чия состави асосӣ дар набоша бародар, Бускетс дам додан барои ҳамин дар состави асосӣ нестай. Пирч дага бародар дар ҳар як бозӣ ӯро намедуроранд дига охи. бо рӯзи якшанбе бозӣ дорем. Аката Араухоро яке аз защитникои беҳтарин гуфта метавонӣ. Араухоро бояд бисёр чиза уже улучшит кунад дар чизош. Защитники беҳтарин, не ки беҳтарин гуфташ наметавонам, барое ки тупа хушрӯ идора карда наметавонад. Иногда взрывной бадай так что бисёр омӯхтан дар кори Араух. Даже бисёри ҳамун экспертон, даже Хави худшам гуфт ки Араух бояд тупа идора кардана ёд бигирад. Чӣ хеле ки Эрик Гарсия ёки Пике дигар ҳамин защитникои идора мекунанд, бояд ёд бигирад. Вазни Бускетс назар ба Траоре зиёд буда. И гап дурӯға, и просто прикол бародаро. Акай Муҳаммад ти варзиш гузаронде ки бозии Барсара намедонам, фақат бозии Реал Истиқлол пизири Тарафшан мебинам. Значит мухлиси Барселона набудай бародар. Иньеста меояд. Иньеста намеояд бародаро. Просто Иньеста дар як интервюш гуфта буд ки просто савол шудан ки ҳама ба Барселона баргашт, Трам ба Барселона бармегарди. Просто гуфт ки мумкин бар бигардам, агар ба ман агар эҳтиёҷ дошта бошам, мумкин бар бигардам. Так гуфтагӣ нестам ки Барселона Иньестаро мехоҳад бар бигардона. Мумкин завершит карьера кунад, ёрдамчии Хави шава. Ки медона? Ака мегам Пиола мебиёрам ба ҷои Пике, Роналдино мемода роста. Кира меоя, худорамати Марадона меоя. Директори варзиши ТВ мухлиси Барселона яка. Ту бо хушрӯтар медонӣ, як намедонам. Баъд барои чӣ бозии Барселонаро нишон наметаҳанд? Подписчикҳо савол додисям. Состав чӣ хел чӣ ба дест наомад ҷои Мингеса? Ну, значит, Мингеса дар защита сахти бадай нападаиш уже кофияй ҳамқа нападаишо. Барои ҳамин гирифтай чӣ хеле ки медонем дест дар защита сустай, Мингеса камтар сустарай. Атакада, значит, Трауре худаш басайда унҷа. Бародар, барои регистрация Окоспорт як ролик кунед. Бародаро YouTube дорен как регистрировать в Окоспорте уже худаш меброя. Ака ссылкаи бозира импортиме. Бародар, салом алейкум брат. Мингеса назар ба дест зурай. Мингеса дар защита зурай, а дест дар нападени зурай. Дест там бояд ҳамин защитниш асос куна. Короче, агар дест хуб нашавад, ҳолати бозиш хуб нашад, тоисон по-любому мефурӯшанд шад, Мазраоира Аякс мумкин ҳамчун агенти озод бигиранд шад. Салом алейкум бародар, сози хуби корҳо соз. Ман мухлиси Барса, ман мехоҳам бо шумо аз наздик салом алейк бошам. Бародар, агар дар чӣ боша мегӯяд, Калужская област, город Балабаново бошӣ, биё во мехирем. Адама Траоре мусулмона наё ё не? Бовар кина ки ҳамиша намедонам ки мусулмона ё ки не. Де Йонг бозӣ кунад хуб мешавад. Кадоми Де Йонг бародар? Френки Де Йонг ёки Люк Де Йонг? Месси Барселона омаданӣ нест? Не, дай савол гуфтам. Ба гуфти ту ки мебара ака? Ака дар Барселона дар майдони худ бозӣ дорад, мумкин Барселона бубра. Мумкин Барселона бубра. Чӣ хеле ки суперкомпютер дар видео гуфтам, гуфтае ки Барселона бо ҳисоби 3-1 мебара. Хай боварӣ дорам ки бо ҳисоби 3-1 мебара. Пешакӣ бозиро ҳарчи гуфта намешавад бародаро. Барои чӣ сабаб ҳамин Каутиньоро фурӯхтанд? Якмш сабаб нафурӯхтан, иҷора додан, мумкин тоистон бо фурӯшанд шад. Якм сабабаш ҳамин ки маоши баланд дорад. Қариб 20 миллион евро маош мегирад. Дар Испания андоз 100% бародар. Вақти 20 миллион ура бутан, 20 миллион дигар андоз месипонад. 40 миллион обши як сол дар Каутиньо расход дорад. Димаш ки Каутиньо дар Барселона бозии беҳтаринаш нишон надод. Мумкин хичи раскриват накард. Мутобиқ нашид дар чанд соле ки дар Барселона буд. Барои ҳамин аю халот шидам. Ака голе ки дар меҳмонӣ зада шавад, дар ответни матч ҳисоб намекунанд. Как нови правила? Нови правила омадагиай и хеле голора чӣ хеле ки вақтша ҳисоб мекарданд, в гостях гол мезананд, дар чӣ гол мезананд, ора дига ҳисоб намекунанд. Ами 2 гол зади, 2 гол ӯ зад, фарқ надорад. Дар хонаи ӯ зади, дар майдони ӯ зади, дар хонаи худ зади, фарқ надорад. Ҳамун 2 ҳисоб мекунанд. Бо дальши чӣ мегзарӣ? Экстра тайм меравад. Так что дига голи дар сафар зада вуҷуд надорад. Ака ира ҷавоб додам бародар. Ман ҳамун рӯз дидам мусалмон будай брат. Хай бо хуб ки мусалмон будай. Чӣ ба дар YouTube эфир нишон наметавад? Бародар, бозиҳо ягон бозиро дар эфир нишон наметаванд айбиғарзи бозиҳои дӯстона. YouTube ҳамаро маҳкам мекунад. Акай Муҳаммад, ман мухлиси Барса мебошам. Люк Де Йонг бар ин бозӣ иштирок мекунад, дар ин бозӣ иштирок мекунад.
мумкин дар дим тайм будоранаша бародаро намедонам ака замини Терштеген ки боша замини Терштеген ҳозираш да нетора гуфтест ки мефурӯшам барое ки маошш камтар барои дим варата маошш бисёртара ана варатаристе ки дар иньяка пеня ки варатарист доштим ай Барселона бе сеюм варатари Барселона буд ози Галатасарай ҳамчун инҷора рафтага мумкин ҳавая бигиран биёран дим варатар кунанд дар Барселона ё ки ягон варатари дига бигиранд барои маоши камтар дошта бошад. Маълум нест оли кира мегирад. Ака ҳами Ферран Торрес кирои таъриф нест чи ҳами хави иқа ҳами лохта бисёр бовар мекунад ай ҳама сустарин атакуиши дар Барса ҳами Ферран Торрес Наврӯз Ҳамзаев бародар ту критикаи бад дори Ферран Торрес ман як бор дига мегӯям ки Ферран Торрес баъди травма баргаштагия димаш ки дастаи нав омадагия оли мутобиқшавиш қиндай туғри нагирифтесян баъд сеюмаш ки атакада қатъи чанд бозингар уже Ферран Торрес бозӣ дорад барое ки ман шуморо як мисол меёрам бародар вақте ки одам дар атака қатъи ду нападаиш дига ҳамроҳш бозӣ мекунад пастайни удат мекунад ҳозирашта ки чӣ хеле ҳастай атакҳои Барселона ҳам ҳамлааш фақат алиш мешава ё намедонам ё ки сегонаи Ливерпул ё ки сегонаи МСН ки дар Барселона буд Месси Неймар Суарес чӣ хеле якдиафаҳмӣ зур доштанд барое ки ҳар бозида бозӣ мекарданд дар Барселона ҳар бозида ҳар кас медурад барои ҳами фаҳмиш камай бародар ира дар назар бигирем ба баъди травма баргаштагия ба командаи нав омадагия ҳама ира ба назар гирифтанд дар кори бародаро аками хабарно хави ислом не дуруғай бародар ака дар бораи бозии Наполи гапзан бозии шихела бозии Наполи гуфтестам ки яке аз довталабони ана чемпиони серия А мебошад қатъи Милану Интер мубориза бурдеста барои чемпион стана барои дар топ 4 ғалтидан барои ҳами тренери Спалетти бозингари тренери хубай состави Наполи ҳам состави ништякай защитник за Кулибалия прави защитник Леви защитник хеле заш камтар проблема дорад ки прави защитникиш ништякай дар сборни Италия бозӣ мекунад центральни полузащитникош ништяк Фабиан Руис ки Барселона мехост бигираша бозира хуби дора мекунад короче нападениш Осимхан Мертенс Зелинский Инсини короче состави бақуввате так что ба чашми кам дидан дар кунеста ой худо дармон ҷон ака Гризман тобистон меяд Барса Гризман дига Барселона меяд бародари аётон бурорем акай ҷон чанд мухлиси бозида акай ҷон чанд мухлисаи бозида алло мухлиса намедонам чанд қай ака ба фикри шумо Месси бармегарда маълум нест бародаро мебинем ки тобистон чӣ гап мешава то есть мумкин лигаи чемпионаро бубура барбигарда ну вобастаи Барселона ки бармегардона ё ки на барнагардона ба фикри ма барнагардона ё ки барбигардона просто биёяд карьераша буд кунад дар ним сезон а так Барселона бояд бе Месси уже бозиро ёд бигира командаи нав бисозад ба хиёли бисёриётон ҳамин фикра дорем так что Месси чанд қайтонист Барселона да хича дод уже агарам дигаро бутиям ака бояд фекира биёран қатъи Оярсабал ягон чӣ гап зан ака нашуди трансфер вақтҳои охир типа хабари кампировоза буд ки Жоан Лапортада фекир махлай Жоан Лапорта фекир махлай мехоҳад ки 50 миллион да ҳаморо бихарад не ки ман шуморо мегӯям дар трансфермаркет нархи фекир 30 миллион евро чӣ хел вақте ки дар трансфермаркет нархи фекир 30 миллион евро вообще 50 миллион да намеарзад 30 миллион да ба аз он ин сезон зур бозӣ дора фекир не ки ҳаму фекир ҳаму ҷош бетис ҳаму командаҳои миёна да дар ягон командаи топ бозӣ кунад ман боварӣ дорам ки бозиш намегзара барое ки ну уровни командаҳои калон нестанд мумкин замена да бишава баъд 50 миллион баъд гуфтания ки 80 миллион да мефурӯшад бетис ин ҳамаш дуруғай бародаро як кампировоза буд рафтак барое ки уқад сомонаи боэътимоди набуд ки бовараш кунем бозиро чӣ хел тамошо кунем ай телефон просто бизан бародар прямой эфир Барселона Наполи мебуроя мумкин буроя аба чалай камони ҳами ака хизмат мекуна ба худо гап нест бародар так что бародаро ҳамихе бозиёли баъди 45 минути дига сар мешавад так что чақчақ мона давом метиҳем дарши
илтимос саволои нормали ки бародаро чихе бозия тамошо кин дакҷо дар бораи Барселона савол бутем. Ака адам мусалмон ё христиан барои он ки рӯзи муаррифӣ дар видео мисли мусулмоно дуо мекард аломати христианӣ ва аломати христианӣ кард. Вай христианоам охи даст ба неки гуфти гапо хелиам дуо мекунанд охи хели дуо мекунанд хели дуо мекунанд. Так что ира хито медонем. Фати Айтрама броя Абамеянг Траоре ва ғайра нападаиш Месси мегӯянд лозимай. Не барод Оярсабал чи ака нашуд и трансфер чи гап дори ку ягон чи гап зан. Охи Оярсабал монда чи дар куре вақте ки дар леви нападаиш мо як галахмо бозингар дорем ё ки дар прави нападаиши. Оярсабал уже Ферран Торис омадаги Фати дорем, ана Траоре дорем. Мода дар кониш Абде Залзули ҳастай. Дига мо дар нападаиш дар кониш оз дани момент моро леви зашиник фақат зашиник централи дар куре. Даже прави зашиник дар куре. Нигоҳ накарда бо он ки мо Дес дорем, Мингес инакда бозӣ мекунад ва Алвес дорем. Ака ҷойгирии Месси дар Барселона киро медонед? Ягон кас ҷои Мессиро гирифта наметавонад. Кадоим бия просто ҷои хича мегирад. Ҷои Мессиро ҳеҷ ки гирифта наметавонад. Ака ами Делик чӣ хеле барсадай? Барои Деликта овардан ну пул дар куре бародар ҳастай спортивни чизда спортивни чизои Барселона да Делик махула яке аз довталабон ҳастай. Не ки пули калон барои Деликта овардан дар куре. Барои ами гуфтестам ку барои Холланда овардан Жоан Лапорт кӯшиш мекунад ки ҳамон агентҳои озода бигирад зашиникҳоро биёрад. Чӣ хеле ки гуфтам Аспиликуета ё ки Кристенсен ё ки бо ина хабар омад Гинтери ай Боруссия Мюнхенгладбах. Барои ами хеле зашиникҳои топ ждад накунед. Агар Spotify қати ягон шаҳрномаи беҳтарин бандем мумкин ягон кас биёяд. Не ки ҳамун Spotify бандем ҳамаш барои пул барои ки мерава? Барои Холланд мерава. Агар Холланд биёяд. Акай Муҳаммад Барса тобистон Сезар Абдулкадир ва Барса гузариш мекунад. Ну ай 70% боло ай ки гузариш ҳастай. Пичоскаи Гарин Муборак ҳазор раҳмат. Пичоскаи аввалада баргаштем. Иньеста Барса намеояд бародар ма дар ин бора гап задам на прямой эфира Айсар тамошо кунед кадоме ки дер кард. Ака ин центральный защитник Барса мехарад чикор мекунад? Причем мехарашон мебиёянд бозшон туғури намегирад. Ну акма намедонам то кира дар назар дори ки мехара меёрам бозишон туғури намегира. Эри Гарсияро харидагӣ нестанд. Эри Гарсия ҳамчун тарбиятгирандаи Барселона просто вақтиша Манчестер Сити рафт, контрактиш бучид, бо обратно бепул на Барселона омад. И беҳтарин защитник ки барои топ идора кардин дар фалсафаи ки туғури мегира. Инакда хато мекунанд. Кадом защитник хато намекунад? Ҳама хато мекунад. Ё оста нормалӣ мешаванд. Ака Барселона нав ба зидди командаҳои топсоз бозӣ кардест. Ба фикри ман қатъи Наполи яке аз бозиҳои беҳтарин мешавад. Ман ҳамин гап гуфтанем ки ҳамин любой бозии Барселонаро дар центри майдон Бускетс идора мекунам. Мара инакда вақтҳои охир честно ислам мада Бускетс маххулай, не ки инакда систи бад кор мекунад, тупай даст мегира, ганда нер мада бозӣ мекунад. Ман намегум хай бояд опорни ползашинник тупа дар центр гум накунад. Барое ки мо бояд дорем ҳамин сезон чанд бор тупа гум кардаги Бускетс ай пишти ӯ чанд гол хӯрдагем. Даже дар бозии Реал Мадрид бояд дошта бошем. Барое мебинем ки дар ин бозӣ бе Бускетс чӣ хел мегзара. Барое ки ай вақти хиноят дорем фақат бозӣ ба Бускетс мегзара. Мебинем ки Нико Гонсалес, Френки де Йонг ва Педри бозиро чӣ хел пеш мебаранд. Не именно на центральный любой игрок, неважно какая позиция. Охи игрокҳоро мехаранд, бепурсиши тренер мехаранд. Фаҳмидеси бародаро? Бепурсиш ҳами вақти Каутиноро харидан, бепурсиши Валверде харидан. Барселона дар кора ки просто звезда биёра. Ӯ вақт ба ки звезда буд? Каутино звезда буд. Не ки напурсидан кира Валверде, напурсидан тренера ки ҳамин бозигар дар кора дар ҳал фалсафа туғри намегирад. Фаҳмидеси бародаро? Барои ҳами ана хави ки омад лози трансфера худаш идора мекунад. Просто вақти Иньеста карьераш тамом кард, Бартомеу дар кор буд ки ягон звездаро биёра ҷои Иньеста дамона барои мухлисоро хирсан кардан. Не ки Бартомеу чӣ хеле буд 140 миллион барои хеле бозингар дод. Короче, хай хитондем да охи. Пул хайп шид гуфти гапо. Бускетс нерда мераса. Конечно, Бускетс нерда мераса. Мада ҳами гави тупа бой мета нервм вайрон мешава. Не гави чӣ хеле боша набоша бародар ӯ ганда чия медава мезана то охира. Ака роста гави бутсиёша баста наметавона. Ростай. Ака Муҳаммад ба фикри шумо
акнун имшаб ким капитан команда мешавад? Конечно, Пике капитан команда кие дига. Ҳаками Ислом Соиров биёрам тенҷи бад мешавад, ҷои Кунагиёро мегирад. Кия Ислом Соиров? Салом ака, чӣ ба Рики Пуча дар бозӣ наимонашон бозингарони соза мегӯяд? Ту чӣ гуфтаӣ дар бораи як ду сухан? Дар бораи Рики Пуч гапҳо бисёри бад буд бародаро. Ман чанд бор дар бораи Рики Пуч гап задам. Дар чанд тренер уже на сеюм тренере ки Рики Пуч дар основной намебурад. Значит Рики Пуч о қадар Рики Пучи набуда, гуфтаи магуч набуда, гуфтаи ки будороран шавад. Значит дар ползаштаи ҳастаи бозингароне ки ай Рики Пучта беҳтаре. Хай бо тренеро хуб медонанд. Мо кумона ҳарчи мегуфтем ина Хавия омад гуфтанд ки Хавия меояд Рики Пуча дар бозиҳо медоранд ки чӣ қадar гидестем Хавия омада Рики Пуч дар бозиҳо бозӣ намекунад. Нико Гонсалес бозӣ мекунад, Френки де Йонг бозӣ мекунад, Бускетс бозӣ мекунад, Педри ина баргашт, Гавия. Короче инҷа барба барои состав ништякай. Так что Пуч ба хиён тобистон аренда меравад. Салом ака, чӣ ба бародар беҳтарин ака бозии Премер Лигара чӣ хел эфир тамошо кунем? Премер Лига чира? Премер Лига Англияра? Бояд Валверде то омадани Хави увол намекарданд. Чема Куман Ситиен ҳамун соз буд. Не бародар, шумози Валверде Валверде зур буд вақташ да. Не ки шумо хеле аҳамият наметен ки вақти Валверде да состав чӣ хеле буд. Ракитиш дар ҳолати беҳтарин қарор дошт. Бускетс дар ҳолати беҳтарин, ҳамаи зашинникҳо дар ҳолати беҳтарин буданд. Месси буд, Суарес буд, Каутиноро доштанд, Усмон Дембелеро оварданд. Пур бозингарон ҳамашон дар ҳолати ёши ҷавон буданд. Барои ҳамин Валверде зур боз мекард. Вақте ки Куман омад, вақте ки Сетиен омад, уже пиршидагӣ будан, чизшидагӣ будан, лоғар будан. Вақти Куман вообще майли ҳама состави нави ҷавоно беғарзаи ӯ буд. Травмаҳо ғамш додан. Ну Кумана хай травмаҳо ғам додан. Ина вақти Хавия омадан травмаҳо қариби 14-15 та травма буд. Инёро дар назар гирифтан ҳар куре бародаро фаҳмидистен? Ҳамин Абде таланти нағз буд, шансаш навод дар ранги Робин ва Месси буд. Кира Абде Зазули дар Барселона ягон ҷо нарафтай ку. Бояд Валверде то омадани ака тренер пешинаи Барселона зир буд. ҳозир ҳамун куҷода боша? Номаша фаромӯш кардам. Соли 2017-18 буд фа фикрам. Эрнесто Валвердеро гуфтеси инохи дам гирифтеса. Баъди Барселона любой тренер дам мегирад. Дига чӣ кор мекунам? Ака хилд эфир карда наметавонем? Не бародар, мо эфир карда наметавонем, барое ки YouTube маҳкам мекунад ҳамаро. Агар эфир карда мешина, ҳама дар YouTube тамошо мекунад. Дар бораи Педри гап зан. Педри баъди травма баргашта бародар, бозиҳош оҳиста форма да формаи қаблияш баргаштеста. Педри яке гуфти гапҳо ояндаи Барселона. То мурданша медава гави. Ака дар бораи Варатар гап зан. Дар бораи Варатар гап задам бародаро, сахранӣ мешавад, баъд тамошо кунед аввал. Кадом вақти Барса бозингари қимат мехарад, дар олам меринанд. Хай ӯ вақт гуфти гапҳо қарзи дунёро гирифта, ҳозир пишти Бартомеу ки куфнак задестай. Жоан Лапорта. Ака бозии Премер Лигаи Англияро чӣ хел ифтам? Бозии Премер Лигаи Англия Око Спорт бародар тамошо мекунӣ. Ака фаворити Кубоки ҳамин Европа кадом дастай? Фаворитҳо бисёранд бародаро. Ҷада бо Аталанта гуфтани гапай. Якиш Барселона. Намедонам кие охи. Ман даже Лигаи Европаро надидам ки Лигаи Европа ки буромадагие. Антони. Ака ҳамин Антони мошни баъд Антони чира меги? Аякса меги? Ништякай Антони. Ака Муҳаммад, ман дар Хави дига ягон гап надорам. То охири бозия бозингаронро дастгирӣ мекунад акаи Муҳаммад. Бале. Ака ҳамин академияи Ювера кай месозанд дар Таҷикӣ? Ҳамин дар ин бора бод ин видеоро дар канали чи буромадагие дар канали футболбародарон буромадагие Маҳмад Раҷабов будро тамошо кунам, ҷа ҳамаш гуфтагие. Гави созбоз мекунӣ ё Педри? Ба фикри ман Педри барои идоракунии туп беҳтара як гавида, не ки гави барои туба баргардонидан ай рақибо беҳтара. Ҳардушон амплуашон дига хеле охи. Ҳар кас дар чизи худаш беҳтара. Ака пачаш эфир ки гап нест бародар. Ака дар бораи Адиами гап зан, мия намия Барса. Адиами стопудо ба хилон ба Борусия дорун мегзара. Ман дар уже боварӣ дорам 5 сола шартнома мебанда. Бозира прямой эфир акай момад. Дар футбол як
дар бораи Абамеянг ва Траоре гап занам. Аку қабузие накарда ки дар борашон гап занам. Траоре ду бозие ки гузарон бозии беҳтарин нишон дод, ду ассист дора. Так шуда Абамеянг голи хича нишон додем. Агар дафъаи основной состав даромад мебинем ки чӣ хел бозӣ мекунад. салом акай Муҳаммад, чӣ хеле нағзин созен, бозӣ чӣ мешавад, оқибаташ фикри шумо бифаҳмем. Ма бародаро, пеш аз ҳамин бозиҳо Барселона сар мешавад, пеш аз ҳамин бозиҳо ман ҳамун рӯзаш сараш қатъи мумкин то обеда видео мебурорам. Ҳар як бозида ҳамин рӯзам буровардам, дар бораи ҳолати дастҳо гап мезанам. Ҳам дар ҳолати дастаи рақибаш, ҳам дар бораи ҳолати Барселона гап мезанам. Ба охирда фикри ақидам мегӯям. Ҳамун видеоро тамошо кунем бародаро, ҳамаш дар он ҷо гуфтагиам. Ман 6-7 минут видео дар бораи ҳамин мекунам. Бо медонед дар прямой эфир гап мезанем ки кӣ мебарад. Хай бриданша ҳеч кана намедонад ки мебарад, не ки фаворит албатта Барселона. бозира прямой эфир нишон дода намешавад дар YouTube бародаро. гави бояд дар пеш бозӣ накунад. Конечно охира ба маҷбуракӣ мемонад. Ака биё шуморо помощники хави кунем. Не олма ба помощники хави адаж нашидам. ҳамин Фати кай буз мекарда боша, баъди як моҳ бармегардад. ҳамин Мирзоёр дар ки ҷоя, дар як ҷои дур бародаро ба қарибӣ бармегардад. Насиб иншоалло ба амри Худо. Ака шоҳид аст баъди бозӣ эфир кунед. Не баъди хоб мераванд мардум бародаро. Имрӯз ки боз мекунад состава гап занака. Ту ҳозир аз состава наидаи бародаро. Як бор дига состава номбар мекунам. Правый защитник Оскар Мингеса, дута центральный защитник Пике қатъи Гарсия, левый защитник Жорди Алба, опорник да Нико Гонсалес, дута полузащитник Педри қатъи Де Йонг, нападающий Траоре, Абамеянг ва Ферран Торрес. Фати арзандаи 10 нест. Хай бечораи Фати да травмаҳо халал расонист. Ака Луис Энрикеро Барса чанд қад тренер кард, ба акай Муҳаммад чанд бор Лигаи Чемпионҳо гирифта. Луис Энрике ба хиёлам 3 сезон тренерӣ кард, ё 4 сезон тренер 2012 ки рафт 3 сол тренерӣ кард. Як бор Лигаи Чемпионҳо требл кардагия, короче як бор Лигаи Чемпионҳо гирифтагия. Акай Муҳаммад камно раки нести. Раким не ки ҳоли шароит нест, як гуфти гапо. Холанд мегӯяд зашта бахара соз нест. Гарсия наметона идора карда заштара, барои чӣ медуронша. охи бародар, чӣ бай вақте ки як бозингар хато мекунад, сразу автоматически бозира наметона. Любой бозингар хато мекуна. охи ҳамин Бускетс аввали мавсима ки хато кардест, не ки ҳеч кана мега ки бозия наметона. Ака ҷои Албара Балде гирифта метона, ё ки ягон фаворити соз аст, барое ки Албарам вақташ рафтест, командаро обновит кардестиам, бояд урам ҷоша алиш кунад, Балдеро бояд шанс диҳанд. ҳамин қаша гуфтанем ки оли Балде да шанс наметиҳад, барое ки да Балде боварӣ надора. гуфтагия ки оли хомай гуфтига по хави гуфтагия. Ана барои леви зашинник албатта тобистон ягон топ бозингар меояд, ё ки Грималдо меояд, ё ки Хосе Гая меояд. ягон леви зашинники ништияк меояд. Ба гуфтам агар боша Анхелиноро ай Лейпциг бигирам, ништиякай чӣ меёрам. Хай Хосе Гаярам ништиякай. бародаро 1-2 минут дига чахчал мекунем, ба ҳамин хайрихиш мекунем, бозиро ман теорӣ бинам, барам ягон чипси мипси бихарам, ба ҳазур тамошо кунем. охи баъд кадоме ки дар инстаграми Барса тиҷи несте бародаро, ё ки дар телеграм канали мо несте, ҳамаи хабарот дар онҷа моментально мебурояд, чӣ гол мешавад, чӣ намешавад. Так что будорен дар телеграму инстаграм подписаться кунед, ссилкаш дар любое видео описание мада ҳаста. Ака кай умтити соз мешавад? Баъди 2 моҳ умтити соз мешавад. Акай Муҳаммад соати чанд боз сар мешавад? Ба вақти Москва соати 8:45. Акай Муҳаммад бозӣ ба Депай медаромад. Депай травма дора бародар, чӣ хел медаромад? Дани Алвес бозӣ мекунад. Дани Алвес тамоман дар Лигаи Европа бозӣ намекунад бародаро. Гарсия имрӯз нападениҳои Наполиро мешкана, ҳеч нагинура. Ака кай Барса бозӣ кунад, шумо дар ёд мебиёнед дар ягон ҷо қатъи брату бозия Барса қатъи шумо тамошо кунем, па кайф мегзара. Иншоаллоҳ мешавад ба қариби кадоме ки дар Тоҷикистон Тоҷикистонда во мехӯрем, ягон видеоча мекунем, мерем бозӣ мекунем футбол. Ака чизе нашава, мо бо каналта напартои
бародаро, Барселона дар дилай чо кадестен? Барселона дар дилай ман чӣ хейра мепартом. Ман соли 2002 ман дастара дастгирӣ мекардам. Ман ҳама вақт даже зан ман гирифтам, зан мегуфтам ки моя первая любовь и будет оставаться только Барселона, потом вы. Так что Барселонаро партофта намешавад. Ё ман футболро шум мебинам, баъд Барселонаро шум мебинам, ёки намедонам кай ман Барселонаро шум мебинам. Ака кай Барса ака мегӯм ба худо Никоро дар ҷои Серхио Бускетс дуровардан дебили хави. Охи бародар, Нико ҷош ҳамун ҷай. Ана Бускетса дам додан дар кора. Бускетс соли дига мера, магарам он каса бозида будурам бозӣ кна. Кира ба гуфти бояд кира медуровардан. Френки де Йонг апони позашин нестай. Френки де Йонг пештар мерад. Нико Гонсалес апони позашин кай. Ай ҳамон вақтш мегуфтан ки Нико Гонсалес дар Барселона бе ҷои кира мегира. Серхио Бускетса мегира. Так што мебинем дар бозӣ чихе ана бозӣ мекунад. Бредфилд бозӣ мекунад. Бредфилд дар замина мумкин дорад шак чихе бозӣ мегзара намедонам. Ака ба фикри шумо ҳамин сои бозӣ чанд меша? Ё Аллоҳ. Барселона бояд як ду гол бизана, ҳамин қаша медонам. Ака любой видеота лайк мемонам, ҳамин бозии Барсаро эфир сарти тамошош кунем. Охи бародар, ман ба дилу ҷон любой бозии Барселонаро сар метам тамошо кунем. Не ки охи блог да мепартоя YouTube канала полни. Шумо мехоҳед ки канали маро полни YouTube маҳкам куна. Ва УЕФА нишон метавад бозии УЕФА ва канала полни маҳкам мекунам. Бача шумо чо каси жалб мепартоям. Агар ихелик мешин ҳама медонанд YouTube да тамошо мекардан, ҳеч ка подписка намекард. Акай Муҳаммад, ака чӣ ба Лангли намедорам пасош созай. Лангли травма дора бародаро, шумо чихе хабарои Барса нигоҳ мекунед. Акай Муҳаммад, Хайрат Каутино ба иҷора рафтагия ба Астон Вилла майдони сабзи Англия дигар чӣ? Акай Муҳаммад, хайр рафтай бозиша иштия кардестай мегзара. Прямой эфир. Акар дар бораи Иньеста. Ака слыкаша парти. Ака чӣ ба Ланглера намедорад? Ҷавоб додам бра. Уже саволот такрор омадест бародаро, барои ҳамин биё хайрихиш кунем, бо насиб боша пага саҳар во мехӯрем, ана бозиро таҳлил мекунем насиб боша. Боқӣ дар амони худо, хитона нигоҳ кунед, хайрихиш намекунем, дар Телеграм во мехӯрем бародаро.